сархати хабарҳо. алокати беш аз 150 кас дар Кореяи Ҷанубӣ, номаи таслияти Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамтои худ. вазорати корҳои хориҷӣ Тоҷикистон ба кишварҳои сеюм таҷҳизоти низомӣ намефиристад. рӯнамоии китобе ки асрори занони муваффақро бозгӯ мекунад. рӯз бахайр бинандаҳои гиромӣ, бо умеди сиҳатмандии шумо навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 31 октябр аст. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба президенти Кореяи Ҷанубӣ Юн Сок Йол номаи таслият ирсол кардааст. дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дод ки Эмомалӣ Раҳмон дар паёмаш аз хабари фоҷиабори ҷон бохтан ва осеб дидани шумораи зиёди мардум бар асари сар задани издиҳоми шадид дар яке аз хиёбонҳои марказии шаҳри Сеул изҳори андӯҳ намудааст. ёдовар мешавем ки ҳангоми таҷлил аз ҷашни Ҳеловин дар Кореяи Ҷанубӣ 150 нафар аз ҷумла 19 хориҷӣ ҷон бохтанд. то ин дам марги шаҳрвандони Эрон, Узбекистон, Қазоқистон, Чин, Русия ва Норвегия дар ин ҳодиса тасдиқ шудааст. Шоҳин Самадӣ, сухангӯи вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон, гуфт дар миёни фафтидагон ва зарардидагони фоҷиа шаҳрвандони Тоҷикистон нестанд. мақомоти Кореяи Ҷанубӣ гуфтанд, ҳодиса шаби 29 октябр дар пайи таҷаммӯи даҳҳо ҳазор нафар дар кӯчаҳои тангу борик рӯй дод. бисёриҳо зери пой монданд. раиси ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ 30 октябрро рӯзи мотами миллӣ эълон кард ва дастур дод ки парчами кишварро поин биёранд. мақомоти Кореяи Ҷанубӣ рӯзи 30 октябр гуфтанд, теъдоди ҷонбохтагон метавонад бештар шавад, чун даҳҳо нафар дар ҳолати вазнин ҳастанд. ҳукумати шаҳри Сеул гуфт, беш аз 2000 нафар дар бораи гум шудани хешовандон муроҷиат кардаанд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, душанбе дар тавлид ё истеҳсоли дронҳои Эрон ки Русия ҳафтаҳо боз дар ҷанги Украина истифода мекунад, даст надорад. Димитрий Гордон, рӯзноманигори шинохтаи украинӣ, рӯзи 29 октябр дар барномааш дар YouTube иддао кард ки Тоҷикистон ба тавлиди паҳботҳои Эрон мадад мекунад ва Русия бо истифода аз ин бесарнишинҳои зарбазан шаҳру деҳаҳои Украинаро мавриди ҳамла қарор медиҳад. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, суханони Димитрий Гордонро дар бораи тавлиди ҳавопаймоҳои бесарнишини Эрон дар Тоҷикистон рад мекунад ва таъкид намудааст ки Тоҷикистон ба кишварҳои сеюм таҷҳизоти низомӣ намефиристад. шарҳи вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дар ҳоле мунташир мешавад ки бар пояи суханони рӯзноманигори украинии чандин расона навиштанд ки дрон ё бесарнишинҳои камикадзе ё худкуше ки Русия дар ҷанги Украина истифода мебарад, аслан тавлиди Эрон буда дар Тоҷикистон истеҳсол ва аз он ҷо ба Русия фиристода мешавад. Бонки Осиёи рушд барои нигаҳдории роҳҳо дар ҷануби Тоҷикистон беш аз 43 миллион доллар кӯмаки билоиваз ҷудо кард. ин роҳ аз Оқмазор то Бухтарро дар бар мегирад. як намояндаи бонк гуфтааст, Тоҷикистон кишвари кӯҳӣ асту ба баҳр наздикӣ надорад ва роҳҳои заминӣ барои кашонидани бору бурдан ва овардани одамон бисёр муҳим аст. аз он пеш Бонки Осиёи рушд барои ҳимояи иқтисодии Тоҷикистон 50 миллион доллар грант ё ёрии бебозгашт ҷудо карда буд. Тоҷикистон ӯҳдадор шудааст аз он грант ба 250 000 оилаи камбизоат 600 сомонӣ бидиҳад. дар баёнияи дафтари созмон дар душанбе ки 24 октябр дастраси радиои Озодӣ шуд, гуфта мешавад ки ин ёрии молӣ ба хотири кам кардани осори манфии иқтисодӣ аст ки аз ҳамлаи Русия ба Украина ба миён омад. Бонки Осиёи рушд аз соли 1998 то ба ҳол ба Тоҷикистон ба зиёда аз 2,5 миллиард доллар кӯмак кардааст. аз ин ҳисоб беш аз 1,8 миллиард доллар кӯмаки бебозгашт мебошад. аввалин 15 зани шуҷоъ бо ин ном дар душанбе китоберо намоиш шуд ки асрори муваффақияти 15 соҳибкорзани тоҷикро бозгӯ мекунад. ин занон ки корро дар бахши кишоварзӣ аз як тиҷорати хурд шурӯъ кардаанд, ҳоло чандин бонувони дигарро бо ҷойи кор таъмин намуданд. ҳамкорам Шаҳлои Абдулло дар муаррифии ин китоб ҳузур дошт ва гузоришро дар ин бора ҳамроҳ мебинем. 15 зани муваффақ дар соҳаи тиҷорати кишоварзӣ. пайроҳаи душвор ва муваффақияти онҳо ахиран дар китобе бо номи аввалинҳо 15 зани шуҷоъ гирдоварӣ шудааст. интихоби онҳо ба воситаи омӯзиши ҳаёту саҳмашон дар ҷомеа дар доираи лоиҳаи USAID оид ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон
муайян шуд. аз қабати ҳамин 400 нафар 40 нафари беҳтарин вохӯрӣ гузарониданд ва аз ҳамин 40 нафари беҳтаринҳо мо 15 нафаре ки дар ҳақиқат арзандаи дар рӯи саҳифаҳои китоб омадан буданд хулоса кардем ва ин занҳое буданд ки бе кӯмаки лоиҳа ҳам аллакай муваффақ буданд, аллакай дар ҷомеаи худ овоз садо доштанд ва кӯмакҳои зиёд карда буданд ва иловатан вақте ки бо лоиҳа пайваст шуданд ба зинаи дигари фаъолияти худ, яъне аз соҳаи кишоварзӣ ба соҳаи бизнес гузаштанд. адолат бердиеваро дар ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон бо номи адолати зардолучӣ мешиносанд. ӯ дар таҷҳизоти махсус меваҳоро хушк карда ба дигар ноҳияҳо содирот мекунад. яке аз 15 зани муваффақ дар соҳаи тиҷорати кишоварзист. کارم دستی بود میچیندم افتابا میموندم قاق میکنم چند غذا میکشیدم خیلی کاری دستی چخیله همین سال کردیم خوجم با صادرات کردیم خدا با شکر خیلی شد 100 بار شکر بانکو قرض دادم بانکوی دادم خلاص کردم خیلی یک تا بانک مونده که تموم 100 بار شکرانه که همین کار کردم همین کار بوشی گرفتم بود و پوش کردم همه جا با جاش توغریشی همین نمیشین من چیکار میکردم. аз моҳи июли соли 2018 лоиҳаи USAID акад ба корхонаҳои навкори соҳаи тиҷорати кишоварзӣ сармоягузорӣ мекунад. сараввал яке аз мақсадҳои асосии ин тарҳ дастгирӣ намудан ба фермерон ва намояндагони хоҷагиҳои деҳқонӣ буд, то онҳо тавонанд маҳсулотҳои кишоварзиро истеҳсол кунанд ва бо ҳамин маҳсулот тавонанд сараввал аъзоёни оилаи худро бо ғизои солим таъмин созанд. ҳамчунин баланд бардоштани рақобатпазирии кишоварзон аст, то онҳо дар бозори маҳал сараввал тавонанд маҳсулоти худро ба фурӯҷ гузоранд ва бо мурури замон он маҳсулотро содирот кунанд. муаррифии занҳои муваффақ дар тоҷикистон дар ҳолест ки мушкилиҳои ин соҳа солҳост боиси нигаронии соҳибкорон аст. маъмурони сипоҳи поздорони инқилоби исломӣ дар Эрон ҷасади Ризо Ҳақиқатнажод, хабарнигори радиои Фардо, бахши форсии радиои Озодиро пинҳонӣ аз наздикон ва дур аз зодгоҳаш дафн карданд. Вай рӯзи 17 октябри имсол бар асари бемории саратон дар 45-солагӣ дар Берлин даргузашт. ҷасадашро 25 октябр аз Олмон ба Эрон фиристоданд. наздиконаш гуфтанд 6 соли охир ӯро надида буданд ва барои дафнаш иҷозаи расмӣ гирифтанд, вале маъмурони амнияти Эрон тобути Ризо Ҳақиқатнажодро дар фурудгоҳи Шероз рабуда хешу таборашро аз дидори охирини ӯ маҳрум карданд. хонаводаи Ризои Ҳақиқатнажод рӯзи 29 октябр бо интишори баёнияе хабар дода буданд ки талоши онҳо барои пас гирифтани пайкараи ӯ аз маъмурони амниятӣ ба натиҷа нарасидааст. Бегиҷом раиси модари Ризо Ҳақиқатнажод пештар дар паёми видеоӣ хоҳони расонида шудани садояш ба мардуми кишвар шуда буд. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 31 октябрро фаро мегирад. бо як қарори анҷумани 22 кумитаи марказии ҳизби коммунист ҷасади Иосиф Сталин, раҳбари собиқи иттиҳоди шӯравӣ ки беш аз 30 сол сари қудрат буд, шаби 31 октябр ба 1 ноябри соли 1961 дар шароити махфӣ аз мавзалей бардошта шуда дар назди девори Кремлин ба хок супурда шуд. ҷасади Сталин аз замони даргузашташ дар соли 1953 дар ин мақбара нигаҳдорӣ мешуд, вале баъди фош шудани кеши шахспарастии Сталин, мақомоти ҳизби коммунист тасмим гирифтанд дар он танҳо ҷасади Ленинро нигоҳ доранд. 31 октябри соли 2013 низоми назоратии шаҳрӣ бехатар фаъол шуд ва дар тамоми кӯчаву хиёбонҳо дурбину камераҳои назоратӣ ба кор даромаданд. ҳадафи асосӣ назорат аз бехатарии ҳаракати нақлиёту пиёдагардон дар роҳ, тарбияи одоби ҳаракат ва пешгирӣ аз фасод гуфта мешуд. ин низом як қатор мушкилоти мисли бадрафторӣ дар кӯчаҳои Душанберо аз байн бурд, вале боз ҳам мушкили мисли ҳузури зиёди кормандони бозрасӣ дар хиёбонҳои марказиву гоҳо, чашмпӯшии мақомот ба қонуншиканиҳо бо иштироки ронандаҳои бонуфуз пурра аз байн нарафт. 31 октябри соли 2014 мақомоти Тоҷикистон аз ҳама шаҳрвандон тақозо карданд ки мутобиқ ба талаботи нави Русия дар сурати нияти сафар ба ин кишвар ба худ шиносномаи хориҷӣ бигиранд. ин талабот аз 1 январи соли 2015 дар амал иҷро шуд. Русия самти аслии сафар ва кори шаҳрвандони Тоҷикистон дар солҳои истиқлолият гардид.
бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. навиди бомдодӣ бо охирин хабарҳои тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо шуд. матлабҳои аз ин бештарро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ пайдо кунед. то фардо дар ҳамин вақту соат хайр, худо нигаҳдор.